ассалому алайкум, хуш омадед ба канали мо. дар ин видео ман тарзи тайёр кардани ҳамин намудторҷи осон ва бомазаро нишон медиҳам. маҳсулоте ки ман ҳозир истифода мебарам барои 2 бисквит аст, лекин ман ҳозир 1 бисквитро торт мекунам. барои бисквити мо дар кор аст орд, сметана, тухм, ванилин, разрыхлитель, какао, шакар ва равғани зард. равғани зард набояд яхкардагӣ бошад. барои ҳамин онро 5-6 соат пештар аз яхдон гирифта дар берун мемонем, то ки мулоимак шавад. тухму шакару ванилинро мерезем ва 2-3 дақиқа бо миксер лат мезанем. вақте ки тухм сафед шуд, сметана ва равғани зардро меандозем. какао ва разрыхлителро бо орди бехташудагӣ омехта мекунем. онро кам кам ба болои маҳсулотҳо мерезем. хамири мо тайёр шуд. акнун нисфашро ба зарфи тортпазӣ мегирем ва дар тафдон яъне духовка мегузорем. муҳим аст ки духовкаи мо 5 дақиқа пештар гирён кардагӣ бошад. вақте ки бисквит сурх шуд, мо онро бо чӯбча месанҷем. агар дар чӯбча хамир начаспад, маълум мешавад ки бисквит пухтааст. то хунук шудани бисквит мо крем тайёр мекунем. барои тайёр кардани крем ба мо дар кор аст панири филаделфӣ яъне сир филаделфӣ, хокаи шакар, сливки 30%. сливки ва хокаи шакарро бо миксер 3 дақиқа лат мезанем. баъд кам кам филаделфиро меандозем. кремро ҳамагӣ 4 дақиқа мезанем. бояд эҳтиёт кунем на каму на зиёд занем, барое ки вайрон нашавад. креми мо тайёр шуд. акнун бисквитро аз байн 2 қисм карда мебурем. агар хоҳед, 1 қошуқ хокаи шакарро бо шири гарм ва ё оби гарм ҳамроҳ карда ба болои бисквитамон ба ҳамин тарз мерезем. ин барои мулоим кардани торт хеле хуб аст. кремро ба халтачаи кондитерӣ мегирем, гул мемонем. қисми дуюми бисквитро аз тарафи поён шир мерезему онро дар рӯи крем мегузорем ва аз болояш гул мемонем.
агар хоҳед аз болои крем барои рангаш дигар шудан какао кунед. ташаккури зиёд барои тамошо кардан. ба канали Бонуи Пурҳунар обуна шавед ва дӯстонатонро даъват кунед. мо насиб барои шумо видеоҳои нав месозем. дар паноҳи Аллоҳ бошед то видеоҳои нав.